ассалому алайкум бародарои аҳли ютуба тикток. дар навори имрӯза 5 сар солиқҳои фасон чӯри солиқ. касоне ки харидоранд бародаро солиқҳои қарақ мегӯянд, онам хеле солиқҳои кампашу мақсад 5 сар солиқа яка. касе ки харидорай барои бастан, барои молкунӣ беҳтарин солиқҳо ҳастанд. бародаро тамошо кунед солиқҳоро, харидорро баъд занг бизанед. солиқҳо ай пеш барои мол кардан, барои ҳамаи чиз. бародаро беҳтарин солиқҳо гуфтем. касоне ки харидорай ба кило, ба вазн, ба ҳамашу ба амри худо туғри мегирад. нарх навошро мемонем даставка ба тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистонам мекунем. касе ки харидорай бародаро 4000 5000 не, ҳамин беҳтарин гӯспандоанд. 3800 сомонӣ мегем, муомила дора. даставка дар ҳамун дрони дохилам 3800 сом дохил мешавад. даставка мекунем. харидорот фақат занг бизанен дар ватсап. бародаро номерои ватсапа медонен 026 04 285. ҳозир баъд як қишқорошуна бо камера мекунем, баъд як сар барои дигаре ҳамиҷода. бародаро тамошо кунед. ҳозир қишқороша мебинед. бародаро қишқорошу қишқоро барои бастан, барои мол сар додан аллакай тайёрай. қишқороро тамошо кунед. ин қишқори омади соз 8000 сомон муомила дорад. шишаки ки нав чори бурман. ин қишқорш бародаро дутак кам кам шох дора ё 7000 сомонӣ ҳар як кадомеш бо муомила дорем. бангиш 5500 сомон, иш 8000 сомон бо муомила дора. бародаро қишқорш 8000 сомон, иш 7000, иш 5500, ишам 7000 сомон. касоне ки харидорай занг мезанен. ана ин қишқорча 1900 сомонӣ бо муомила дорад. 1900 сомонӣ. ай ду сарбоз нашоти хӯрдан, саломатӣ, солиқҳо, қишқоро ҳамаш беҳтаринай. бародаро ин қишқорчаро 1900 сомон гуфтем. ина солиқҳо бародаро. ана ин бузурам 2 сар мудабза як такача. ёра да яҷогаӣ 4500 сомон шу мегем бо муомила дора. ина дута қисирбоз сиёҳу зарда ин такача ҳар сеш 4500 сомон дар яҷогаӣ. касе ки харидорай муомила дора бо. бародаро занг бизанед. бузу қишқоро солиқҳо бисёриёт менависен қиматаи тайтай. харидорот занг биза дар ватсап савдо кунем. барое ки будан 8 бара тарафи ҳисор даставка кем, амрӯз камера кем. як бародар занг зад, роишу кем бирафт. ин харидорот бародаро занг бизанен. хизик харидор бошӣ, солиқ харид чизе ҳасти нести, номерои ватсап 026 04 285 ра занг бизанен. боқӣ сарбаланди хонаобод бошен. дастгири шумо пешравӣ моай.
лайкҳоро бизанед, подписатсия кунед, поделитсия кунед. Кадом ягон мол дора барои фурӯхтан, барои харидан мақсад 026 04 285 да занг бизанед. Доставкаам любой ҷо мерем. Кадоми ягон бор дори, мол дорид, занг бизанед, доставка тамоми ҷои шаҳру ноҳияи Ҷумҳурии Тоҷикистон мерем. Боқӣ сарбаланду хонобод бошед.